ҳанӯз зимистон ба интиҳо нарасидааст, аммо боғоти аксари водиҳо дар манотиқи тоҷикистон сарсабзу гулпӯш шуданд. бехабар аз он ки ҳавошиносони тоҷик бозгашти сардиҳои шадид ба ҳамаи минтақаҳои тоҷикистонро пешгӯӣ мекунанд. бозгашти сардиҳо дар рӯзҳои ахири моҳи феврал дар ҳолест ки тақрибан 2 ҳафтаи ахир дар кишвар ҳавои баҳорӣ ва гармӣ то 28 дараҷаӣ ҳукмфармо буд. агар рӯзҳои то 24 дар қисми зиёди водиҳо шабона ҳарорати ҳаво то 38 дараҷа гарм, рӯзона бошад то 10-12 дараҷа ҳаво гарм аст ва пешгӯӣ карда мешавад, вале рӯзи 25 аллакай ҳарорати ҳаво то 0 дараҷа дар қисми зиёди водиҳои вилояти хатлон суғ ва то бемарказ хоҳад гашт ва рӯзи 26 бошад дар ин минтақаҳо ҳатто дар як қатор минтақаҳои вилояти суғ ва то бемарказ ҳарорати ҳаво то 2 дараҷа сард хоҳад монд рӯзона, вале шабона баъдан дар ин минтақаҳо ҳарорати ҳаво аз 3 то 8 дараҷа сард дар тобе марказ дар вилояти суғ дар як қатор ноҳияҳои водигӣ ҳатто то 10 дараҷа сард, дар қисматҳои кӯҳӣ рӯзҳои 25-26 ҳарорати ҳаво 15 дараҷа хунук, баъдан 10-15 ва то 18 дараҷа сард мегардад. ин сардиҳо табиати дар моҳи феврал гармшудаи тоҷикистонро ғофилгир хоҳад кард, зеро дар минтақаҳои суғду хатлон дарахтони мевадиҳанда аз ҷумла зардолу, олу, шафтолу гул карда, дигар анвои меваву сабзиҷот рӯ ба сабзиш овардаанд. мутахассисон аз хисороти ҷиддии сардиҳои чанд рӯзи баъд ба боғдориву кишоварзии тоҷикистон суҳбат мекунанд. аллакай дар тайни ток об давида истода, яъне давраи обравӣ мегӯянд, ин як давра аст. ҳамин давра рафта истодааст. агар хуникиҳо аз се боло шавад, агар аллакай ва токҳоро хунук заданаш мумкин аст, сармо мезанад. пажӯҳишгарон дар гузашта сардиҳои ғайримунтазира дар баҳорро сабт карданд, ки боиси хисороти бузург ба бахши кишоварзӣ, хоса боғу токпарварӣ ворид шуда буд. ин хел ҳодисаҳо пештар ҳам солҳои мана 2003, 2007, 2012 ин хел воқеъ шудагӣ буд, лекин то ин дараҷаи расидагӣ набуд. мутахассисон мегӯянд феълан ҳеҷ тавсияе барои ҷилавгирӣ аз сард задани ҳосили дарахтони гулкарда ба кишоварзон дода наметавонанд, зеро сардиҳои аз меъёр баландтар пешгӯӣ шудааст. зимистони соли гузаштаи 2020 ҳам дар тоҷикистон камбориш буд, аммо дар 9 апрел дар водиҳо ва манотиқи кӯҳӣ барфи шадид борид, ки ҳосили қисме аз дарахтон аз ҷумла гелосу ангурро нобуд кард.